расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Ҷек Хермансон бо рекорди 22.7 ва Даррен Тил бо рекорди 18.4 рӯзи 23 июл дар турнири UFC Fight Night дар шаҳри Лондон. муҳориба дар вазни ним сабук байни Келвин Катар бо рекорди 23.5 ва Ҷош Эммет бо рекорди 17.2 рӯзи 19 июн муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. имрӯз турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни Марлон Вера ва Роб Фонт шуд. муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Марлон Вера бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва барои беҳтарин муҳорибаи шом $100,000 бонус гирифт. $50,000 бонус пулҳои коркардаи худаш ва $50,000 дигар пулҳои рақибаш барои оне ки ӯ вазни даркориро карда натавонист. муҳорибаҳои пурраи асосии ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. акнун дӯстон, турнири навбатии UFC турнири деринтизори UFC 274 мешавад ки аллакай рӯзи 8 май баргузор мегардад. дар ин турнир ду муҳорибаи унвонӣ Чарлз Оливера зидди Ҷастин Гейҷи ва Роуз Намаёне зидди Карла Эспарза ва ҳамчунин муҳорибаи рейтингӣ байни Тони Фергюсон ва Майкл Чендлер хоҳад шуд. дар наворҳои гузашта мо суханҳои чемпион Чарлз Оливераро оиди Ҷастин Гейҷи пешкаш шумо карда будем. акнун биёин суханҳои довталаб Ҷастин Гейҷиро оиди чемпион гӯш мекунем. Оливера ҷиу-ҷитсуи хуб дорад ва ӯ дар стойка дар ҳақиқат хуб аст, аммо текдаунҳои ӯ на он қадар хубанд. дар муҳориба зидди Чендлер ӯ текдауни хуб гузаронд, аммо одатан Оливера кӯшиш мекунад ки дар назди сетка ҷанга ва клинчро истифода барад. ин гуна кор намешавад ки ӯ масоҳатро кам карда маро шикаст диҳад. ман фикр мекунам ки Чарлз бояд ки маро ба замин афтонад, вагарна ӯ ба монанди Тони Фергюсон мешавад. чеҳраи ӯ ба монанди чеҳраи Фергюсон мешавад. ман пеш гӯштингири хеле хуб будам, махсусан дар гӯштинги ҳимоявӣ. аз ман бал гирифтан хеле душвор буд ва ягон кас маро дар замин идора карда наметавонист. дар тамоми карьераи ман ки аз 20 муҳориба зиёд дорам, маро 1 ё 2 маротиба ба замин афтонданд. барои ҳамин кадом рақиби ман фикр мекунад ки маро ба осонӣ ба замин афтонда метавонад, пас ба ӯ мураббие дар кор аст ки ӯро як шапалоқ зада гӯяд ки ту чӣ гуфта истодаӣ. ӯро дар тамоми карьераш танҳо 2 маротиба ба замин афтондаанд, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Чарлз Оливера Ҷастин Гейҷиро ба замин афтонда дар он ҷо идора карда метавонад ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта яке аз варзигарони машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов аз бозгашти худ хабар дод ва эълони калон кард. ба наздикӣ хабарҳо оиди муҳориба мешавад. мехоҳам бо довталабони ҳақиқӣ муҳориба гузаронам. аз стейкҳои мурғӣ ва барбекюро боша ман дар тарабхона хӯрда метавонам, навиштааст Наимов. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин хеле хабари хуб аст ки ба наздикӣ муҳориба ва номи рақиби Муҳаммад маълум мешаванд. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов охирон муҳорибаи худро рӯзи 17 сентябри соли 2021 дар ташкилоти Titan FC зидди Андреас Понсе гузаронида дар сонияҳои якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд. баъд аз он ба Муҳаммад чанд рақиб доданд, вале бо сабабҳои номаълум ин рақибони Муҳаммад аз муҳориба даст кашиданд. акнун интизор мешавем ки ба ӯ рақибе медиҳанд ки аз муҳориба даст намекашад ва муҳорибаи онҳо баргузор мегардад. дӯстон, шумо баромади Муҳаммад Наимовро интизор ҳастед? агар интизор бошед дар комментария нависед. дар канал обуна шавед то бозидид хонобуду сарбаланд бошед.